дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии қазоқистон қосим-жомарт тоқаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар шаҳри қазон масоили ҳамкории тоҷикистон бо Татаристони Федератсияи Русия баррасӣ гардид. тоҷикистону Корея ҷудо намудани квотаҳои солона ба муҳоҷирони меҳнатиро баррасӣ карданд. гурӯҳи кории ҳукуматӣ бо вазъи соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Панҷакент шинос шуд. боздиди раиси вилояти Суғд аз нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Тоқаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии қазоқистонро ба муносибати 70-солагиашон самимона табрик гуфта ба ӯ тансиҳатӣ, саодат ва дар татбиқи нақшаҳои дар пеш истода муваффақиятҳои минбаъда таманно намуданд. дар ин замина пешвои миллат ба мардуми бародари Қазоқистон сулҳ, шукуфоӣ ва пешрафти минбаъдаро орзу намуданд. дар шаҳри қазон ҳамкории тоҷикистон бо ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия дар вохӯрии ҳайатҳои маҳдуд ва васеъ баррасӣ гардид, хабар медиҳад Амид Ховар. ҷаласаи ҳайатҳои Тоҷикистон ва Татаристон таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва раиси ҷумҳурии Татаристон Рустам Минниханов баргузор гардид. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон аз таҳкими муносибатҳо ёдовар шуда, онро ба сиясати созандаву бо барори сарони ҳарду давлат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин марбут донист. таваҷҷӯҳи ҷониби Татаристон ба ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ, кишоварзӣ, саноат, нақлиёт, маориф ва дигар самтҳои барои ҷонибҳо манфиатдор ҷалб карда шуд. табодули таҷриба ва равнақи робитаҳо дар самту соҳаҳои гуногун ба манфиати ҷонибҳо дониста шуд. иштироки ҳайати Тоҷикистон дар форуми 14-уми байналмилалии иқтисодии Русия Қазон 2023 барои рушди ҳамкорӣ муфид дониста шуд. дар парки технологӣ воқеъ дар шаҳри Қазон ба истифодаи мақсадноки технологияи муосир барои ҷавонону наврасон таваҷҷӯҳ карда шуд. дар ин ҷой тавассути истифодаи технологияи нав ҷавонону наврасон ба омӯзиши иқлимҳои дақиқ, истифодаи мақсадноки технологияи муосир тавассути пешниҳоди барномаҳои шавқовар, ҳавасмандгардонии наврасон ба ихтироъкорӣ, муаррифии ҷавонони соҳибистеъдод ва афзалияти технологияи нав дар тиҷорат ба роҳ монда шудааст. дар душанбе масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ ва ҷудо намудани квотаҳо барои муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ҷумҳурии Корея баррасӣ шуд, иттилоъ медиҳад Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар. ба иттилои манбаъ, ин масъала дар мулоқоти вазири меҳнат ва шуғли аҳолӣ Гулнора Ҳасанзода бо сафири ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон ва ҳайати намояндагони Вазорати шуғл ва меҳнати ҷумҳурии Корея масъалаи муҳоҷирати меҳнатиро баррасӣ карданд. дар мулоқоти мазкур ҷонибҳо доир ба воридшавӣ ба низоми APC ва ҷудо намудани квотаҳои солона ба муҳоҷирони меҳнатӣ ва ҳамкориҳои минбаъдаро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳамчунин ҳайати мазкур тибқи барнома аз муассисаҳои давлатии Маркази таълими калонсолони Тоҷикистон, Агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷа, марказҳои машваратии омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ, литсейҳои касбии техникӣ дар шаҳри Душанбе боздид карданд. гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода ва дигар шахсони масъули вилояти Суғд ба шаҳри Панҷакент омада аз вазъи соҳаи кишоварзӣ дидан намуд. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. гурӯҳи корӣ бо вазъи соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла истифодаи самараноки обу замин, заминҳои назди ҳавлигӣ байни қаторҳои боғҳо, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳо, бунёди боғҳои интенсивӣ, риояи корҳои агротехникии зироат ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳа аз наздик шинос шуд. ба масъулин ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат оид ба расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ, роёндани 2-3 ҳосил, таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ, содироти онҳо ба хориҷи мамлакат ва ҳалли муаммоҳои ҷойдошта аз ҷониби гурӯҳи кории ҳукумати мамлакат дастурҳои мушаххас дода шуд.
раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум боздид намуда бо ҷараёни корҳои таҷдиду босозии иншооти муҳими гидроэнергетикӣ шинос гардид. Лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум бо дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб амалӣ гардида, бо татбиқи пурраи лоиҳа таҷдиди таҷҳизоти асосию ёрирасони нерӯгоҳ, дастгоҳи тақсимкунандаи 110 киловолта ва таъмиру барқарорсозии иншооти гидротехникии он амалӣ мегардад. Иқтидори лоиҳавии ҳар як агрегати нерӯгоҳ аз 21 мегаватт қариб то 30 ва дар маҷмӯъ тавонои он аз 126 мегаватт то ба 176 мегаватт расонида шуда, иқтидори нерӯгоҳ 50 мегаватт ва истеҳсоли миёнаи нерӯи барқ то ба 38% меафзояд. раиси вилоят ба масъулин ҷиҳати бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонидани корҳо супоришҳо дод. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.